شراب تغذى منوشه کاسه عاشقای میدونه سوالش نیست چیز پاشای کای پاشا نمی‌با салом тамошобинони ютуб канали Rap Portal. Чӣ хеле шумо шоӣ шудесен? Мо барномаи Rap Newsмона бо тавассути овозӣ пеш бурдестем ва мумкин як-ду моҳ ҳами хел давом додар мегирад кормон, чунки мо пешакӣ мехоҳем ба ҳама ҳолатҳо тайёр бошем. сар мекунем аз хабарҳои реперони тоҷик ки дар инстаграму ютуб бениҳоят фаъоланд ва мумкин ҳозир рӯз ки реп чени репи тоҷик фаъол набоша, чунки ваё ҳама хона даштагиянд ва хонашинӣ хитон медонед хеле кори осон нест. инак сар мекунем аз мавзӯи аввал. Дина Барон як сурат дар сторизаш дохил кард ки дар беморхона дастуша сӯзандору пайваст кардагиай. Ягон фикри бад намекунем ва сурати мазкури Барона аз тарафи манфӣ нигоҳ мекунем. Шояд Барон донори хун шидай ва хун споридесай барои камхуно ва беморо. хабари навбатии мо аз битбатли Исмаил ва Маэстро гирифта шудааст ки иштирокчиёни батли мазкурро реперони амрикоӣ тамошо доранд ва ба ҳаяҷон афтида истодаанд. треки донадонаи Ралик то ҳадде машҳур шидагиае ки духтарои забони тоҷикии моро намедонистагӣ аз пасаш мисраҳоша такрор доранд. бо мегӯянд ки реперои тоҷик ягон фоида намеёранд аз ҷамъият. бинена ки забони тоҷикиро ёд додестанд дига миллатода. хабари дигари мо тағйирёбии боди ҳавои ошиқихонои репи тоҷика мушоҳида мекунад. дазили қадар вақт Марҷона гуфта реп мехонд, не ки имрӯз боша бо Нилуфар гуфта реп хондестай. як моддаи нав боша да ҳар як реп номи як духтара гирифтанд ё ошиқорам ранги андеро да гапшон наистодестанд. как всегда Ралик ба корбори хитшай. албатта ки номи Ралика ки гирифтем значит я репи ошиқии дига хондагиай. треки нави Ралик ба номи Парвона кун. гап нест Ралик, мо парвона мекунем. мо медонем ки ту мора бехабар намемонӣ. баҳона ки дар сота дурай хонада шикорша баъди ошиқи дайдумада бигар якоша бору бару бо ҳамо аҳволи пешина ин нави клиент аҳбас накарданда нави клиент рӯбарӯ неки чӣ хел рӯбарӯ марҳамат тамошо кунем. Трем давр мегзарем бародарон гуфтан намонем чорум даври мо бениҳоят интересни мегзара интизор кунем. дӯстӣ хубтар аст. треки нави Масеразия аллакай да каналаш буромадагиай бо номи ягонаи. фикр мекунам мухлисои Масеразия давнои хеле треки зур гӯш кардагӣ набуданд. ягонаи дигаро дигату дигаи кайҳо боз дар репи тоҷик клипи бо сценарияи ошиқии аламӣ буромадагӣ набуд. клипи нави Сивана тамошо мекунӣ ва давраҳои ёшитада ёд меорӣ. Сиван агар ё оғози корат боша ояндаи дурахшон интизортай, не ки агар хиёл кунӣ ҳамиқаш басай то хато мекунӣ. аида ҳараката зиёд кун ки халқ ужетара и хел қабул кард. баъди дидани суратҳои мазкур ма ба хулосае омадам ки шонимсира бо кентош ки дат карданд. икона шогирдош треки кентои номардра кай интизор бишем ё ма хато мекунам. пас барои чӣ 5-6 моҳ пеш шон дар суратош қатъи Марио Дазл ва Аҳмади Лексус да мегирифт. неки ҳозир боша суратошда ёген рейклай кудакамент мара ислоҳ кунен ё ки ма як видео аз дили худам меброрам ва тахминан хулосама оиди чӣ хел Марио Дазл Аҳмад шона ки дат кардан мегум. аймин рӯзи борад ман қатъи Барон шӯхӣ намекунам, чунки аҳволи намё мумкин ба сари марам биёя ва шумодам савед наметам ки қатъи шӯхӣ кунен, чунки як ташкили қарздортон мекуна. акайс намон ош боиду дабуд рустам қатъи Павел на пашай кай паша нема Мастер Исмаил як челленҷи нав фикр кардае ки барои бемории хитоиай. марҳамат агар форатон шуморам иштирок кунен мумкин дар сторизаш шуморам отметит куна.
мардӣ набувад фитодаро пой задан гардасти фитодае бигирӣ мардӣ хиёл мекунам шеъри мазкур лен масера мотивировад кардагиай ва дар бораи мардӣ реп хондай ку будроин гӯш кунен ва айҳудаш бромадаё не дар комментария бинависен شراب تلخ نمنوشم لک در اطراف خلق ما مست و نمیگردیم навик як треки нав бровард ва ҷои консертша иваз карда дар сторизаш гуфт ки дар куҷо ва соати чанд мегзара вай консерт онлайн бидай ва барои бародарое ки дар хона мешинанд вода бениҳоят хубае ки худшона ҳис кунанд ки дар консертанд марҳамат кунен ба консерт кадоме дар душанбеай ва кадоме ки дар ғарибиай марҳамат кунен прямой эфира дар канали навик МС тамошо кунен. Салому алейкум бародаро, ҳаматон да хотиррасон мекунам онлайн концерти мо да Вегас мегзара таги содо да кадоме ҷилани дори марҳамат биё тамошо ку кадоме ки не прямой эфир дар канали Тач проект 22 числа соати 6 дега мумкин ки мухлисои реп ихели трека 5 ё ки 7 сол шида бошад ҷдад кадеста бошанд ягон кас боварӣ дошт ки соли 2020 моҳи апрел Шон МС бо Йоген як ҷоя реп мехонанд ва дар варзо бо дам мегиранд Дили ошиқиш наташна мегир я беист касе ошиқай медона саволаш тениш чист бисёриҳо хиёл мекунанд ки спид лимит фақат кори ленди стёпай не ки даиҷа бо як шери нарам аст номаш кепасо азия трекша гӯш ку ва да гапам розӣ биша лайка биҷиқ ба ҳами хати шумо ман хайри хуш мекунам хона ободу сарбаланд бошен агар то ҳамҷаша тамошо карда бошӣ матдая секрета мекушом дар поёни видеоя номерай ҳамуда муроҷиат мекунӣ ва утда 20 сомонӣ мегзарона то охири видеомона ҳамаша тамошо ку ва соҳиби секретчаакҳои мо боша саломат бош брат.